ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинои канали Саудо ТВ. имрӯз 11 июл 2026 сол. дӯстон 11 дона яъне ки 10-11 хона ҳастай. ма видеош мекунам, монтаж карда дар борашон гап мезанам. нархҳошон аз 50 000 сомон дӯстон видео имрӯза. яъне ки мо дорем квартирае ки 50 000 сомонае. ягон пешпардохт ҳечи надора. просто 50 000 да мехарем. пони бахтон бачо. фақат навора тамошо кунен, дар бораи ҳамун хона маълумот метаҳем, рақамҳои соҳибхонаро мегзорем дӯстон. баъдан барои қаблии реклама WhatsApp мегзорам. агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp рӯй кунен, ёки омада ай пешам навораш мекунем дӯстон. WhatsApp барои реклама дар рӯи экрани шумо. ширкати якай ниёзима гӯш кунен. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоаллоҳ ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиз, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе, Кӯлоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоаллоҳ ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеша аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. ҳами эълона баъри шумо мегум ва далчи хонаҳоро нишон медиҳем. ҳами шахсият мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да хона дар Кораи Айдушанбе, тарафҳои Сентрош, донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон, яъне ки ҳамин тарафҳои Сададдин Айнӣ то 350 000 сомона мехарам мега. кадометон хонаҳои заминӣ дорен, квартираҳои фурӯшӣ дорен, яъне ки агар хона тайёр боша бо хубай мега. ина рақамҳои WhatsApp да дӯстон бинависен, бетараф набошен дӯстон. кадометон хонаҳои фурӯшӣ дорен, марамат ин ами акада бинависен, мехара. ҳам хеле эълон дар кор бошад, нависа эълон мекунем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстон BMW-ра нигоҳ кунен. мошинча қонуну қоидааш қатъӣ, просто варианти зурайда. солиш 2017 ин мошини ҳоз дар Душанбе қарор дорад. ба нарх 190 000 сомон ай. дизел, коробкаш автомат, мотораш даи турбо, пробег 120 000 километр, уқа гаштагӣ нест. ягон расход надора. мошинча просто бомба дӯстон. ба замин ё хона дар шаҳр боша алиш мекунем. утилизатсия надора дӯстои азиз. ина марамат. ягон кас заминои фурӯшӣ дора ё ки ягон хонаи фурӯшӣ дора, ихел алиши вариантам дорем. ихел ба нарх 190 000 сомон. ҳамин қаки бачаҳо утилизатсия надора. рақамҳошон дар экрани шумо. 3 та номерда аз номи канали Саудо ТВ ҳамроҳи соҳиби мошин дӯстон маслиҳат кунем бигирен. мошинчаи тоза, варианти соз, беҳтарин мошинча, ҳама тарафа хулоса дӯстон. хутон бо боқимонда маълумотро бигирен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, доми 7 этаж, хона дар этажи 7, духонагаи 48 квадрата, 390 000. дӯстон хонара бинен, просто тайёрай. 390 000 сум мега, 48 квадрат ай бардоро. ду рақами дастӣ, як та WhatsApp мегзорам аз номи канали Саудо ТВ ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунем бигирен. 390 000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошёнаи 10.
масоатш 44 метри квадратӣ бародар азиз, 44 квадрат. тарафҳои кӯчаи ҷавонони ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Ленинский район. 235,000 сомонӣ, 44 квадратаи коробка, духонагаи этажи даҳумда, 235 та. Рақамошон 72 46 та. Метавонен дӯстон занг зад пурсоншен. хона чӣ хел мебинен? Ина дӯстони азиз, ду хона перегородка кардагӣ бо кирпичи пухта. дӯстони азиза, боқӣ монда маълумотро бигирен занг зад. дар масъалаи лайк боша дӯстон, лайкҳотон нест ва пишета дастгирӣ камай. дӯстони азиз, навор ҳаст, тамошо ҳаст, лайк падилица нестай ва пишета. ба ҳамин хотир касе ки мара мешнавед хушо ба ҳолтон ҳадди аққал якта лайк монен, иншоалло ки беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ 3 комнатагаҳая 7 сотиқ замин дора. дар ки ҷоҳаи ноҳияи Фархор, дар Уртабуз, маҳаллаи Уртабуз, пушти заправкаи Кулобиҳо мега ба фурӯш гузошта мешавад. барои зиндагии оилавӣ пурра омода буда бо таъмири хуб сохта шудааст. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, 295,000 сомон. маҳаллаи Уртабузи, ноҳияи Фархор. рақамҳои 60-80 занг зад боқӣ монда маълумотро бигирен. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ду комнатагаҳай 8 сотиқ замин дора, 33 сотиқ замини президентӣ дора. 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ, 33 сотиқ замини президентӣ дар ки ҷоҳаи дар Регар, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. 275,000 сомон арзиш. ина марама дӯстон, вақте хонара мехарен ду комнатагаҳай 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ дора ки зиндагӣ мекунен. боз 33 сотиқ замини президентӣ дора ки ягон гандум мекунен, ҷаву ришқа мекунен, помидору бодрингу огородкорӣ мекунен. у тарафаш кори харидор. марама 275,000 сомон бо муомила. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 комнатагаҳай 8 сотиқ замин дора. деҳаи Бустон, якум насос, ноҳияи Фархори Хидмон. 150,000 сомон нарх. ина дӯстон варианти беҳтарини дигарӣ. кадумитон да лозима ина 8 сотиқай 3 комнатай 150,000 сомон бо муомила занг занен. ҳамин хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафҳо дар кортонаи то чанд сума дар кортонаи комментар якнен. кадоме ки дора рӯй мекунем, мо ҳаракат кардан навортон мекунем. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира дар ошиёнаи панҷум ки масоати 41 метри квадратира ташкил метиҳад. идаги ҷоҳай ноҳияи Ёвон. хона ремонти нав, ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест мегӯяд. доми навда, доми 8 этажа. хона дар этажи панҷум қарор дорад. лифт дора. хона ягон расход надора. 41 квадрат 300,000. ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нестай. ҳами ака вақте касе мегира мега ҳамун одам якм зиндагӣ мекуна. ина дӯстон варианти соз рақамҳои 45-46 ватсап шунай занг зад боқӣ монда маълумотро бигирен. айкиҷо хона дар корай. навор чӣ хеле бачаҳо? хонаҳо арзонан, қиматан.
ягон комментария кунед. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. 50,000 сомон квартира бардоро. нигоҳ кунед да. Якхонага квартира дар ошиёнаи дуюм масоҳати 50 метри квадратӣ, шаҳраки Шуроб, яъне ки шаҳри Исфараш, шаҳраки Шурор, арзиш 50,000 сомон. ина варианти соз барои харид кардан. ҳами хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафо дар кортунай мегум бачаҳо комментария кунед кадоме ки дора мо дароӣ мекуна. И то бо баъзе мардум фикр мекуна ки мақсад ҳозир мо комментам кунем роӣ намекуна. Бародор азиз, вақте комментария кардед мардум мебинад талабот ҳаст, баъдан мо қабул мекунем, бо баъри шумо пешниҳод кардан мегирем. лайкҳоро монен, ҳам хеле хонаҳои арзон ҳаракат кардан авортон мекунем. чӣ қадар дастгирӣ шавад худохоҳ бо хонаҳо мешавад. дӯстон азиз, ай шумо дастгирӣ аймон навор, ай шумо харид кардан аймон пешниҳод кардан бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошиёнаи якум масоҳати 28 метри квадратӣ поёни корвон шаҳри Душанбеда қарор дорад. бания ва ҳоҷатхона якҷоя, 28 квадрат як хонаи яъне ки средни, 265,000 сомон арзиш. рақамҳои 82-82 занг занед. хона мега бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ина марамат 265,000 сомонӣ занг занед. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. 369,000 сомон, 42 квадрат, ошиёнаи 15 дукомната фурӯхта мешавад. 369,000 сомон. ассалому алайкум мардум, хонаи мо дар доми Мастерок, 12 блок, ремонти замонавӣ, лифтош дар ҳолати таъмир, об свети 24 соата, иҷозати зиндагӣ ҳаст. доми 20 этаж дар 15 этаж хонаи мо зарнисо зарафшон срочно фурӯхта мешавад. кӯчаи Нусратуллои Махсум. 369,000 сомонӣ занг занед. ва дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, дукомнатага, этажи якум, 59 квадрат, 365,000 сомон бо муомила. дӯстон, кадометонда дар кораи хона перегородкаҳо бо газоблок кардагӣ бародор азиза, ҳамиҳолан стяжка кардагӣ, перегородкаҳо кардагӣ, ай камбеш бо корша хитон мекунем ки масъя кунем фирма хитчан бикуна агар хуб бо. шаҳри Ҳисор дар Шарора ҳай дӯстон, 59 квадрат, 365,000 сомонӣ занг занед. дӯстон, навори мо тамом шид. чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, коммент карден, ҳамаша мондум. ана бо ждат мекунем лайкҳора. каси мара мешнава лайк мона дар канал подписатсия кунен, хонаҳотонро роӣ кунен ёки омада навор мекунам, ба зудӣ савдо карда метем. Савдо ТВ дар хидмати шумо дӯстон. тикток ҳам, инстаграм, фейсбук, ютуб ҳам дорем бачаҳо бо номи Савдо ТВ.